Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардорони азиз, апа модаро, хушомадед. Ҳамаи шуморо ба канали хумон хушомадед мегӯям, канали Авиакасаи Толибов. Имрӯз 20 майи соли 2026. Бардорои азиз, апа модаро, эфир сар додем, то ин ки нархи навои билета дар прямой эфир шумо да гап занем. 1 соат мо дар эфир мешем. Марамат касе ки дар эфир иштирок карда метавонад, марамат саволоятонро нависен. оиди нархи навои билет шумо метавонед пурсен. ай киҷо ба киҷо дар кораи кадом число да шумо да билет дар кораи, мо дар прямой эфир да шумо ҷавоб метиҳем. марамат дар комментария ҳамин эфир ҳозир саволотона нависен. бардоро нафарое ки баъди эфир моро тамошо мекунед, номерое ки дар рӯи экран дидесен охираш 5497 и ватсапи мо. бардоро то соати 11 шаб ба вақти Москва кор мекунем. шумо дар ҳамин вақт метавонед занг занед, билетҳои худтона харидорӣ кунед. ва тамоми рӯи дунё, бардорои азиз, билети ҳавопаймо дорем. ай соати 7 саҳар ба вақти Москва то 11 шаба кор мекунем. марамат бироем, бардорон гиромӣ, суҳбат кунем. хеле буд ки дар эфирам набудем. мо ҳам кӯшиш мекунем вақт ки ёфтем, бардорои азиз, эфир сартем, шумо хати ҳамсуҳбат шем, ягон хабарҳои нави кишид бо шумо да расонем. нафаро ки меҳмонен, бори аввал моро тамошо мекунем, мо зиёда 4 сол 5 сол қариб мешавад дар ҳамин соҳа кор кардисем. видеомон ҳамаш ҳастай, фаъолияти коримон вақте ки сар кардем, мо дар ҳамин ютубам баромад мекардем. бардоро шумо метавонед видеоҳои моро дар омада бинед. қариб 5 сол мешавад ки худоро шукр кор кардисем бе ягон камбудӣ. билетҳои шуморо ман худам афорид мекунам. бардорои гиромӣ, апа модаро, ба дили пур, бо нархҳои дастрас метавонед ай Авиакасаи мо билет харидорӣ кунед. хуб, 1 соат дар эфирем. марамат касе ки медорояд саволотонро нависен. бардоро агар ки навистан нахоҳед, дар ватсапмон праймой занг занед, гап мезанем, суҳбат мекунем. оиди нархи навои билет бошад, багажу дигар ҳамин вобаста ба билет бошад, то чени мефаҳмидагимон, медонистагимон шумо да ёрдам мекунем. бардорои гиромӣ, билетҳои ҳозир ҳама медонад аллакай ки билети рафтан қиматай. ай пеш омади иди қурбон астай. беҳад қиматай. Москва, Душанбе ё ай дигар шаҳрҳои Россия бошад, нархи навои билет қимат шидагиай. билетҳои омадан бошад арзонай. бардоро ҳозир касе ки ай Тоҷикистон мебиёяд, вариант арзонай. Душанбе Москва, Душанбе Москва 21, 22, 23 озӣ ман шумо да гап мезанам, то чандума, то 26, то 27 бардоро 10,000 рубл. касе ки ай Тоҷикистон Москва мебиёяд, марамат метавонад инами ҳозир ҳамин рӯз ай Авиакасаи мо билет харидорӣ кунад. ин нархҳо ҳамин рӯза тааллуқ дорад. бардоро нарх ҳар рӯз ҳар хелай, нархҳо метавонанд бозӣ кунанд. ҳозир дар ҳамин прямой эфир вақте ки мо нарха мебинем, бардоро 10,000 метавонад ки 1 соат пас бо аллакай нарх дига шавад. ин чизошам ба назар бигирем. бардоро то 27 гуфтем 10,000 рубл мешавад, баъд ай 28 аллакай бо қиматтар мешавад. Душанбе Москва 15,000 рубл мешавад, баъд 16,500, 16,600 ҳамин хел рафтан мегирад то моҳи июна 16,500, 16,600. ай 15,000 сар мешавад баъди 28 моҳи май. ҳамин моҳи май ҳамин вариантҳои арзона шумо да гап задесин. билетҳои рафтан бошад. бардоро ай 20,000 болоай, 22 ду рӯз пас 27,700 ай, 23 24 бошад аллакай таи 29-30,000 рубл мешавад. агар ҳамин нархи наво шумо да маъқул бошад, касе да ки маъқул мешавад, марамат дар ватсап мо муроҷиат кунед. номерҳо дар рӯи экранай. бардоро 991 146 54 97. ин номерҳои ватсапмонай. то соати 11 шаба шумо метавонед тамос гиред ё сообщение нависед, мо ҳатман дар саволҳои шумо ҷавоб мегардем.
дастгириам фаромӯш намекунем. Бардорон гиромӣ, якдонагӣ лайк аз тарафи шумо дастгирӣ мешавад. Бардорон дуроян суҳбат кунем ба хотири эфир. Барои дастгирии канал хоҳиш мекунем лайкотонам бимонед. Бардорон бисёртар дуроян суҳбат кунем, саволу ҷавоб кунем. хеле буд эфир накардем. Бардоро 1 моҳ шуд аллакай. 1 ҳафта пеш эфир сар додем. Рости гап эфирмон часпид, гап зада нашид. Барои ҳамин навози бо вақт ёфтем, бардоро эфир кардистем. Связҳо ҳама хубай, техникамон ҳама дар ҷош, дар сатҳи олӣ. Эфир рафтаисай саволо бошад, марҳамат кунем. Бардоро вариантҳои Узбекистон аст, бе багаж гирен, варианти арзонай. Касе ки через Самарқанду Ташкенту ҳамин ҷо билет мегирад, бардоро бе багаж агар вариант гирен арзонай. Багаждоршам арзонтарай нисбат ба Душанбеу, Кӯлобу дигар ҷо. Касе ки через Узбекистон билет гирифтанияй арзонтар мегирем. Бардоро саволотон бошад нависем. Бардоро мо дар эфирем. Савол кишед, мо ҳатман ҷавоб мегардонем. марҳамат кунем. Бардоро саволон бошад нависан гирем. Нархнавои билет, багаж, дигар ҳамихел саволо бошад, марҳамат нависем.
бардорои азиз марҳамат кунед, саволо бошад оиди нарх-нави билет нависен. Бозам такрор мекунем, касе ки нав эфир медорад, хуш омаден. Билети арзон ҳозир айди шанбе Москва омаданай то 1-2 июна 10,000 рубл. Касе ки айди шанбе Москва мебиёяд, марҳамат кунед. дигар ҷо, дигар шаҳрҳо бошад, числоша, шаҳрша нависен. 1 соат мо дар эфирем. имрӯз рӯзона эфир сар додем бардоро ба барвақтӣ. хай ягон нафаре ки дар омадатона марҳамат, савол ҷавоб мекунем. чӣ гуфтем? дастгириам фаромӯш накунем бардоро, ба хотири дастгирии эфир, дастгирии канал якдонаги лайкора бимонед. Бардоро дурӯян суҳбат кунем. Шояд ягон нафари дар билет дар корай. хоб Шаҳбоз Новосибирск душанбе чанд сумай билет? Акай Шаҳбоз кадом рӯза дар корай билет? ҳар рӯзуш ҳар хеле акай. мақсад числошам гап занен, кадом числода ҳозир мо мебинем. Новосибирск 23 май. 23 май дар рейс намешавад ака, 22 дар рейс ҳастай, баъд 24 май Сомонайр ҳастай. 22 24 ҳозир мо нархша шумда гап мезанем. ба ҳар ҳол қиматай бардоро, пеша идай ҳамхел ҳар сол ҳамхел қимат мешавад. хоб 22 мебинем ҳозир. 22 24 дар рейс мешавад. 22 майда 35,000 мешавад бародар. ай Новосибирск душанбе. хоб 24 да ҳастай 38,400. ай Новосибирск қиматтар. назар ба Москвара беҳад қимат. ҳамхел нархҳои ака. 22 мешавад 24. то ида агар билет гуфтеса бошед, баъд 27 дар рейс мешавад, баъди 24 27 мешавад, 28 мешавад, 29 30 то ахири моҳа. ҳамин ду числае ки гап задем акай Шаҳбоз Сомонайр ҳардиш. Авиакомпания Сомонайр багаж қатния 20 килои багаж дорад. мо видео карда будем як 2 ҳафта пеш буд бардоро. мо видеомон агар тамошо кардеса бошед, мо гуфта будем ки билет қимат мешавад пеш да иди қурбонай, мақсад билетотона гирифтан гиред. ҳамун вақта аллакай уже қимат шидиса буд. мақсад агар видеомона тамошо кунед, пайгирӣ кунед, ҳам фақат пешаи идо праздникҳо нархҳо қимат мешаванд. хай чиза ака бисёри нафарҳоам медонанд аллакай. барои ҳамун пешаи идо бошад, як моҳ пеш, як 3 ҳафта пеш, 4 ҳафта пеш билет гирен, арзонтар мегирем. нафарҳое буданд 24-25 дар мо билет гирифтагиянд, як моҳ пеш, якини моҳ пеш 15,000 гирифтанд Москва душанбера. 15,500 16,000. ҳозир бошад бардоро таги 30,000 24-25. мақсад як моҳ пеш гирифтанд, як баробар арзон. дастрочни касе ки мегирад ҳам хеле қиматай. хоб
пешаи соли нав қимат мешавад. Иди Қурбон, иди Саиди Фитр, ҳамахи праздникҳода қимат мешавад бардору. пешаи дарсҳо сар шидан, мактаб мешаваду ину вай мешавад. ҳамин чизҳо ҳама ба назар гирифта мешавад. Нарх навои билета вобастагӣ дорад. мақсад ҳамин чизҳоам вобастаи нарх навои билет. бардору марамат кинен. Апа модаро шуморо саволотона нависен. баъди липар метавонем билет харидорӣ кинем. билетҳои мо нархош дастраса. худтон санҷида бинед нархи навора. Алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ. Бародаро дастгирӣ кинен. Хоҳиш мекунам лайкҳоам бимонен. Одам кам, эфиромонда кам даромади сай. Як лайкҳоам монен. Дастгирӣ шавад барои эфир. Бародаро дроян апа модаро суҳбат кинем. хоҳиш мекунем бетараф набошен. Дастгирӣ кинем бародаро. Касе ки медрояд лайкҳоро бимонен. ва агар касе ҳастае номероро сохранид кинем бародаро. агар ки ҳозир дар кортон набошад билет, шояд ки ягон вақт дар кортон мешавад, баъди липар метавонем билет харидорӣ кинем. ай хона набаромада ватсап хати метавонем билет харидорӣ кинем ба тамоми рӯи дунё баъди липар. марамат кинем бародаро. 1 соат эфир дарем бародаро. Alhamdulillah.
бародарои азиз, агар касе ки дар эфир бошад, саволотона нависем. мо як ним соати дига эфир дарем. ҳозир вақт ҳастай фаҳмонем чизе ки нофаҳмой нарх бошад, дигар саволот бошад вобаста ба билет, рейсо бошад, ҳамашаш мо гап занем. ним соати дига дар эфирем. апа модаро касе ки ҳозир тамошо кардесен, шуморо саволотона нависем.
шумаде нафаро ки эфир медорем марҳамат саволотон бошад бардори азиз 20 минути дига да эфирем саволотона тин билет харидорӣ карданӣ бошед марҳамат дар WhatsApp муроҷиат кунед. Алҳамдулиллаҳ. Акай Толибов сози тинҷи корот хубай. Онҷи билет чансма мисол шама Тоҷикистон даем атла мешнасам ака аввал гам мезам қати. Амин Тоҷикистон Москва арзонш ами вози мои комо ай хози мая охирош дане июна чансма сар шавишта. як бародар занг зади саи бардорӣ. алло ассалому алайкум. Салом алейкум ака сози. раҳмат шумо созе нака хубе. Аввал айти чам ман Тоҷикистон даем ака аввал ты сочи маҳкам донад аввал айти билет мегазм мешнисма шариф بدم. аҳа хуб акаҷон ахирои май аввал ман билет не мора оли мои чи ака кай мебурая мои октябр ноябр дану дер мебурая ака. ова акаҷон рӯзи октябр да неста рӯзи ягон 2 моҳ 3 моҳ ба наздик шавад ба мешада барое ки аймаму депортам баъди октябр гуфта мешавад бия гуфта санҷи ам паспорти мешта срок кушта. як то октябр рӯзи ягон моҳ ждат кадан дар рӯзи ами билет рӯзи чанд сум ама Тоҷикистон Москва комуш арзонай. рӯзи ака то ами ида арзонай баъди ид бо қимат меша то ида 10,000 ака баъди ид 15,000 мешаш. 10,000 урусӣ? ова ака то ами иди қарбона 10,000 баъди ид бо 15-16. ами Тоҷикистон Москва хина? бале ака душанбе Москва. аэропорта ака комуш хубай бурай буну камиан созай бо рӯзи ака ягон ҷуша рӯси гап тавсия дода наметонӣ вай ҳамаш проверкаҳош сахта ака ам ранги ранги пеш бури ам проверка мекунам ака. али калгу на сибил фадаго на сибил аго намекунам проверка. не мекунам чувак ҳама ҷош проверка мекунам. ака хай жуковски бисёр гирифтесиян ака Домодедов ами Москвара ё жуковски ё Домодедов мегиран ҳаминҷо гирифтесиян ака. нормале ака меша хуб майлеш ака майлеш саломат боша. бале ака майлеш хуб. бародари азиз шумо метавонед дар WhatsApp мон тамос гирин занг занин чақчақ мекунем. хуб як 10-15 минути дига эфир дарем бардоро оли вақт ҳастай касе ки савол дошта бошад ё дар ами YouTube бози нависен саволотона бардоро ё ки занг занен ҳамхел нарха мебинем дига саволорам бошад то чени медонистагимон бардоро шумода маслиҳат метиҳем.
Алхамдулилла. Alhamdulillah. Суҳроб Каром, ва алейкум салом. Бардар, хуш омадед. оиди нарх навои билет саволотон бошад, марамай саволотона нависен. Як 5 минут пас эфирам ҷамъбаст мекунем. касе ки ай душанбе Москва бардоро то ида билет мегирад 10,000 рубл. ай авиакасаи мо шумо метавонед харидорӣ кунед то 27 10,000 рубл душанбе Жуковский да марамат кунем, муроҷиат кунем. ба тамоми рӯи дунё билет аст бардоро. шумо фақат дар WhatsApp мо нависен, мо нарх навоша шумо дида гап мезанем. нархи билет чанда ака пагадак? ай киҷо ака? Акаи Суҳроб, киҷо мерин шумо? Москва душанбе бошад ака. агар ай Россия рафтанӣ бошед ҳозир қиматаи билетҳо беҳад қимат шидагӣ. акаи Суҳроб нависен пагада киҷо дар кора шумо да. ҳозир мо мебинем нархша шумо да гап мезанем. акаи Суҳроб дастгирам фаромӯш накунем. бардори азиз, ҳамин касе ки медирояд як дона лайка бигзорем. бардоро дуроян суҳбат мекунем. Жуковский душанбе гуфтиян яка. так ҳозир мебинем Жуковский душанбе 21 май мешад. так
Жуковский Душанбе. Жуковский Душанбе. 21 мая. 21 мая. Акай суроб пагада 27700 27700 рублей мешад. Соати 6:30 бегоҳ парвоз дорад, 3:30 обед регистрация мешад. Авиакомпания Уральская, российская авиакомпания. Сомонар астай, сомонар қимати баъд пагада. Хулас пагада ами ҳама варианти арзон ами нархе. Внукова чи яка? Внукова арзонтара якаи суроб 26700 пагада. 26700 1000 рубл арзонтар. 1000 рублей арзонтара. Внукова некем саҳар хати мешавад. 7:50 пага саҳар парвозай, регистрация 5 авсари сар мешавад. 5 саҳар хати бояд дар аэропорт шуем. 20 кило багаж дорад, 5 кило ручной, 26700 мешавад. Варианти арзон ҳамин барона. бегоҳӣ да нест ака. Ай внукова не ака. Ай внукова саҳар қатиай. Як тарис дура як рӯза. Як рӯза як тарис мешад. Амром саҳарай 7:50. Агар бегаӣ бошад аму Жуковский мегирен ака. Жуковский мегирен соати 3:30 обед регистрация дорад. 6:30 бегоҳ парвоз шуд. 27700 рубл мешавад. Агар маъқул бошад нарх наво маромад дар WhatsApp номероро сахранӣ кинед. WhatsApp ҳамин номерои ки ҳоз дар рӯи экран дидеси мародар. Каседе ки бардору билет дар кор бошад муроҷиат кинед. То соати 11 шаба мо кор мекунем. Ҳар рӯз кор мекунем. Шанбе бозорам кор аст. Ба ҳамин хотир муроҷиат кинем бардору. зинда бошен ака, саломат бошен бародар. Бародари азиз, хайна 1 соат мешавад ки дар эфир будем. Касе ки савол дод, саволашонро ҷавоб гардондем. Бозам такрор мекунем ки Авиакасаи Толибов зиёдаи 5 сол мешавад кор мекунем. Баъд тамоми рӯи дунё билети ҳавопаймо ҳаст. Шумо метавонед баъд илипур муроҷиат кинед. Билетҳо бо нархи дастрас. Ина номеро дар рӯи экран. Соатҳои кори мо аз соати 7 саҳар то соати 11 шаб ба вақти Москва. Бардору баъд илипур метавонед билет харидорӣ кинед. Каседе ки билети поезду автобус дар кора, фақат дохили шаҳрҳои Россия ҳастай. Метавонед 18 муроҷиат кинед.
мо дар ҳамиҷа эфирро ҷамъбаст мекунем бардоро бо дар рӯзҳои наздик кӯшиш мекунем эфир сартем ҳамсӯҳбат шем ягон хабарҳои наве кишид рейсҳои нав шавад нархи наво арзон шид бо мо гап мезанем варианте ки арзон мешавад имрӯзашна мо гап задем варианти арзон фақат ай тоҷикистон ози омаданай 10,000 рубл душанбе москва то ида касе ки дигар ҷо дар кора шумо дигар ҷоро метавонед дар ватсап мо пурсем касе ки ай мақсад ай екатеринбург душанбе мера ё ай самару питер дигар ҷо ёки фарқ надорад ай ӯзбекистон меред қазоқистон меред ки ҷое ки намеред мебиёед бардори билетош ҳастай дубай ҳастай ҳама ҷо ҳаст хулас боқӣ сарбаланд бошен хонобуд бошен раҳмат нафарое ки даромаден дастгирӣ карден суханҳои хуб гуфтен ва нафарое ки лайк мондан худованд ҳаматона нигаҳбон бошад ҳар ки ҷое ки бошен саломат бошен то эфирҳои оянда бардори азиз бо эфир мекунем чақчақ мекунем хуб саломат бошен